ҳама салому алайкум, бардора хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯе ки ҳамчун шаҳрванд, ҳамчун шахси мусалмон мо бояд позитсияи гражданскии хидмона ё ин ки ба хотири ҳифз кардани дин мо бояд гап занем ва ҳам дар ин бора последнее время хоҳишам бисёр шудааст дар комментария марҳамат гап мезанем, леки раст ки ман дар ин бора гап мезанам. Ман просто намегӯям ки ин хар мақсад китоби муқаддаси мо мусалмонора сӯзонд. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда не. Ман подробно гап мезанам ки чӣ ба ин кора кардан, кие вообще ёдам худаш ва чӣ мехоҳам ба ин кора кардан, сабабо чие ва чунин провокатсиё ба чӣ хотир карда мешавад дар умум. Чизе ки дар названиаи видео нависондагӣ буд ки ин кор дина паст намезана, дар ин бора ма гап мезанам, яъне ки чӣ хел. Ранги видеое ки як даҷҷол зидди Закир Наик гап зад, шумо бисёриё дар омадан ай комментарияш хиёл кардан ки ман зидди Закир Наик гап задистам, пешаки нофаҳмида комментариё ба зидди ман нависондан, баъд тамошо карда бо изо кашидам. Бароямо тамошо кунен, баъд фикротона бинависен. Ва як маълумоти кӯтоҳи дигара хеле ҳам зарура мерасонам барои бародарое ки Англия меоянд. Бародаро бештар смсҳои да ман меояд ки бародар мо пур кардем, фалон ҷоша хато кардем, заявкаи мо рафтагиай, акнун чӣ кор кунем? Ҳичи братан, ҳичи. Вақте ки та шибка қати пур мекунӣ, вай ту наметавонӣ да повторно пур кунӣ, барои он хотире ки дубликат мешава. Заявкаи ту дубликат ҳисоб мешава. Ту наметавонӣ далш пур кунӣ. Барои ҳамин хотир шахсое ки намефаҳмем хитон, ман чанд бор гуфтагем, шахсое ки намефаҳмем метавонем ба ширкати Райс Виза муроҷиат кунем. Рақамош ва ссилкаи телеграм ки метавонем ба ссилка бигзарен осонак дар якум комментария закрепи шудагиай. Ҳамчунин дар оҷа ссилкаи инстаграму канали телеграму дигар ссилкаҳои полезни ҳастад. ҳатман будрои хабар бигирен. Гап мезанем дар ин бора. Ба наздикӣ дар Стокгольм, дар назди посолствои Туркия оддӣ карда фаҳмонем митингворӣ аз тарафи шахсое ки барои мубориза мебаранд барои озодии сухан, яъне ки тарафдорӣ мекунанд барои вообще дар умум озодӣ, демократия, ки и оварда ба ҳамин натиҷа мерасонад ки дар оҷа Қуръона месӯзонанд. Так, агар мо дар инҷа фикр кунем ки ба чӣ мақсад мекунанд, чӣ сабаб дора ва озодии сухан худаш чия, оё кори кардагии иё ба озодии сухан ягон хел дахолат дора, ба озодии одам мақсад, ба озодии интихоб, ё ин ки вообще демократия гуфта ин кор метавонад дар ин дахолат дошта боша ё ин ки не. Якум гап мезанем аз бораи оне ки ба чӣ сабаб, агар ки гап дар бораи озодию демократия боша, пас чӣ ба именно дар назди посолствои Туркия ин кора мекунанд? И мешава уже дразнит кардан, яъне ки ин худаш як провокатсия мешава. Барои чӣ? Сабаб. Бояд Шветсия дар НАТО ворид шава. Турсия дар НАТО воридае. Барои ворид шудани Шветсия бо НАТО, ҳамчун аъзои НАТО, Турсия бояд голосоват кунад. Так. Но баъде ки ин кор мешава, Турсия баромад гуфт ки ягон хел дастгирӣ аз тарафи ма шумо барои ворид шудан дар НАТО намебинед. Анаки ман чира гуфтаистам? Бисёр одамое ки дар ин бора видео кардан, ӯ мегӯянд ки ба ин хотир кард ки мехост Турсия розӣ шава. Неки наоборот, баъди ин кора кардан Турсия аллакай баромад эрдаган гуфт ки идити нафиг, баъди ин кора кардантон шумо ягон хел голосование аз тарафи ман намебинед. Аки дар инҷа вопрос возникад мекунад ки оё действительно мехост дар НАТО ворид шава, то ки дразнит кард вес мусалмонора ки розӣ нашаванд ба ин кор. Именно дар назди турецки посолство кардан Эрдоган уже голосоват намекунад. То есть ки дар инҷа уже вопрос дигар мешава ки действительно мехостанд. Ин сабаб набуд барои именно ба НАТО ворид шудан. И дигар чизае. Вале далши гап мезанем чие? Ва далши гап мезанем барои озодиш, вообще барои озодии сухан, барои демократия, барои дигар чизош. Вақте ки одамои корро мекунанд, бисёр одамои дигар мегӯянд ман безорам ам демократиям, ай озодии суханам, ай озодии дигар чизош. Яъне ки ин провокатсия аст ба зидди демократия. Яъне ки коре ки ё мекунанд ба зидди озодия. Яъне чӣ хел? Яъне тавассути кори иё одамо озодиро шум мебинанд, но ин озодӣ нест. Пас задани дин, пас задани як миллат ин озодӣ нест. Чӣ хеле ки мисол расизм озодӣ нестай? Ту мисол наметавонӣ ки як миллат якдигариш боло будонӣ, як каса сафед бугӯй, як каса сиёҳ бугӯй. Мақсади ин озодӣ нестай, демократия нестай. Ин пасзание. Ҳамин хелам пас задан ин озодӣ нест. Озодӣ чие? Озодӣ мисол мегирем дар Англия. Дар инҷа ҳастай атеист, ҳастай мусалмон, ҳастай христианин, ҳастай буддизм, ҳастай любой намуд одам. Масҷид ҳастай, церквш ҳастай, дигараш ҳама нигоҳ мекунӣ, масҷид дар омадистай, уш тараф рафтистай, ту мисол мерад дар ягон ҷо мегӯӣ ман мусалмоном,
ма халялин чӣ мехӯрам, бо тура ҳурмат мекунанд, имена халялин чӣ метанта. Мисол ҳастае рестораное ки халялния, магазиное ки ҳастае ки халялния, яъне ки озодӣ ва ин ки демократия ҳамун чизе ҳастае ки қадр кунанд предпочтени якдигарира, дини якдигарира, миллати якдигарира, на ин ки пас задан. рӯз намози идона мегзарад дар Лондон, дар тамоми Лондон. Масъад не территория нишонте инҷа дози ҷора тайёр кардастиянд барои намоз хондан. Масъад дар ҷа машту аст, лекин намози идона додан бисёр меояд. ҳар ҷода ҳар партияҳо тақсим кардагиянд. коре ки ё кардаистан и ба озодӣ ягон хел дахолат надорад. Министри корҳои хориҷии Шветсия наоборот ин корро дастгирӣ кардагӣ нест ва пасзанӣ нисбати ҳиссиёту дин ҳисобидагиае. Ва гапе ки ман навистам дар болои картинка ки кори кардагии дина пас задан нестай. Барои чӣ? Барои он хотире ки дина Аллоҳа паст карда ё ки пас задан намешавад. Барои чӣ хотир? Барои чӣ хотир пас зада намешавад? Барои он хотире ки Аллоҳ ё ин ки динаш он намуди нестае ки ба як кори кардагӣ як ҳаром, кори кардагӣ як хар номи дин пас шавад. Чӣ хел тоест ки Қуръона сӯзонд, типа номи дин пас шид? Не. Номи дина метавона пас куна именно представителои дин. Яъне ки худшон агар ки ягон мусалмон ҳамин кора куна, қадри дин дар назди дигарода, дар назди одамое ки мисол дар дин нестанд, мақсад во нигоҳ мекунанд, қадри дини пас намешавад. Просто нигоҳ мекунанд, мага занш беқадр будае ки худи мусалмони кора кард. Лекин як одаме ки намояндаи дини мо нест, и кора мекуна, и просто ненавистай ва и сабабҳои политикае. Барои хотире ки и одам худаш дастки политикае ки шаҳрвандии Шветсияро дорад. Властое ки пешакӣ и одама иҷозат додагӣ буданд аз тарафи Шветсия барои гузарондани ҳамин аксия, баъдан вақте ки и кора мекуна, мега ки мо ӯро дастгирӣ намекунем. Яъне ки иро иҷозат надодиянд барои сӯзондани Қуръон. Ира иҷозат додиянд именно барои ҳамин аксия гузарондан барои озодӣ. Всё. Ва кори кардагӣ сабаб дора. И просто так неста. И барои мисол нигоҳ кунед, як шумо як чизе ки бисёр вақт агар ки ҳамхели ягон шумихоҳое ки дар почваи демократӣ ё ки дар почваи религиозни ягон ҳамхел чизо буроя, баъди вай ягон кори серьёзни политикии дигар рух мета. Яъне ки ма чӣ гуфтанем? И коро барои отвлечени внимания аз чизи дигаре ҳастае ки бояд одамо ҳамин момент ҳамин чиза гап зананд. фаҳмо? Чӣ ба политик кор дигар надора ки мехеза барои озодӣ гуфта, барои ягон чиз дигар гуфта, Қуръони Карима мехеза дар мета. Бале ӯ ин кора карда метавонад ба хотири оне ки ӯ мусалмон нестай. Ӯ наметарсад Худованд. Ин кора мекунад, но сабабаш пас задани дин не. Медонад ки дина пас зада намешавад. Медонад ки дар ҷаҳон чӣ қадар количествои мусалмону зиёданд. И именно шумиха барои привлекат кардани, то есть ки аталкиват кардани диққати одамо ай чизи дигаре. А чизи дигареша баъдан ҳамин ҷа бошем, зинда бошем, баъдан нигоҳ куненда чизи дигаре ҳозир рух мета. Ай нигоҳи политикӣ. Ва и отвлечение. Мо ҳама дар ин бора гап мезанем, ҳамаира обсуждат мекунем, дар ҳама ҷо новостиҳо мерава, тамоми ҷаҳонира обсуждат мекунад. Ҳама бо мекова ки кучи гуфтесай. Дар ҳамин байн як чиз дигар мегзара, як чизи муҳиме ки одамо аҳамият наметан, уже намебинанд вая. И политический ход. Мо ҳамира худмон бигем рӯ мехизонем. Мисол як одам як бор Қуръона дарондагиай, ба хотире ки ҳазор одамои дигар видео мекунанд, ҳазор одамои дигар дар бораш гап мезананд, бигем ҳамун пасути ҳамун коре кардагиамро як чанд маротиба, як чанд ҳазор маротиба бо павтор мекунам, бигем мешавад. Ва дар умум барои одам чӣ гуфтанем ва тамоми политикои дигарам дар ин бора гуфтагиянд, Эрдоганам суханои худша дар ин бора гап зад ва протестҳо ҳам ҳоло шидесиянд, натиҷаи ба чӣ кор оварда расонд, чӣ гуна протестҳо рафтестай барои кори кардагии и одам. Пеш 2 сол пеш новостиҳо, 9 моҳ пеш новостиҳо дар ин бора ҳаст. Ина именно 9 моҳ пеш дар Шветсия протести против сожжения Корана Шветсия. Новости 9 моҳ пешай. Яъне ки коро ҳамаш последствия дора ба хотири чизи ҳастай. Далши тамошо кунем. Но и одама чӣ гуфтанем? И одама ки Худованд худаш решат мекунад. Ва дальнейшида бинем ки чӣ дар сари рух мета. Дер ё зуд ҳатман ҷазои худша албатта ки мебинад. Дар ин бора зиқ шидани мо ё ин ки роҳафтода шидани мо дар кор нест тамоман. Фақат метавонем ки дуо кунем то ки ин хел одамо ҷазошона аз ҷониби Худованд бигиранд. Ва албатта ки мегиранд беинам.
фикр хатон дар комментария бинависем бародаро. Хеле ки меган касе ки дар бораи мо гап мезана дар паси моай. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Як чанд рӯз пеш ман соҳибшавӣ кардам дар YouTube ва дар бораи GIF дар YouTube эълон кардам ва дар прямои эфири Instagram дар ин бора гап задагӣ будем. Бисёриҳо медонанд ки GIF чие ва ира дар Instagram мегзаронанд. Ин якмин GIF мешава ки имена дар YouTube мегзара. То ест ки GIF чие? Одамо метавонанд дар оҷа приз бурд кунанд, лекин ранги конкурс нест. То ест ки одамое ки метавонанд приз бурд кунанд ва ё билет намехаранд, просто бесплатно иштирок мекунанд. Ин дар асоси спонсорҳо мешава. Яъне ки ҳар як одаме ки канал дорен, мехоҳен ки каналатон машҳур шава, шумо метавонед спонсор шавед дар GIF. Барои спонсор шудан ва ҷо ишғол кардан метавонед дар Instagram бинависен. Шарту шароиту нархош ҳамаша мегум. Метавонед спонсор шавед, спонсорро дастасча ҷамъ шид, оғозш мекунем ва каналотонро мехезонем.